ба хотири оммавияти дучархаронӣ ва ҷалби аҳолӣ ба тарзи ҳаёти солим имрӯзҳо нақшаҳои мушаххас аз ҷониби ниҳодҳои дахлдори соҳа рӯи даст гирифта мешавад. имрӯз дар маркази ноҳияи Данғара мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба велосипедронӣ дар шоҳро роҳандозӣ мегардад ки чӣ гуна мебинем шумораи зиёди дӯстдорони дучарха ва варзишгарони касбӣ дар ин ҷо ҷамъ омаданд ва муҳимтар аз ҳама барои солибӣ барои муваффақ шудан дар ин мусобиқот талош мекунанд. албатта риштаи дучархаронӣ варзише аст ки фикр мекунам дилхоҳ шахс новобаста аз варзишгари касбӣ будан ё набудан ба ин ришта машғул мешавад. ва мо имрӯз барои инъикоси ҳамин чорабинӣ омадем ва ҳамин анбӯи зиёди дӯстдорони дучарха фикр мекунам ки аз баргузории ҳамин мусобиқа бисёр шод ҳам ҳастанд, махсусан он нафароне ки дар ноҳияи Данғара ба дучарха машғуланд, имкон пайдо карданд ки дар мусобиқот ширкат кунанд. барои бо дучарха ҳаракат кардан муҳим нест ки ту варзишгар бошӣ. ин навъи варзиш барои ҳама табақаи ҷомеа дастрас буда муҳимтарин роҳу восита барои солимӣ дониста мешавад. чӣ гунае ки мебинед кӯдакону наврасон, духтарону нафарони синни соли болоӣ бо дучархаҳои худ дар маркази ноҳияи Данғара ҷамъ омада майли сабқату пирӯзӣ доранд. ман аввалин бор сокини ҳамин ноҳияи Данғараам. бори аввал мешавад ки дар чунин мусобиқа иштирок менамоям ва бениҳоят шоду хурсанд ҳастам ки ин мусобиқа дар ноҳияи мо баргузор гашта истодааст. ман шавқ ва рағбати зиёде дорам барои дучархасаворӣ ва мехоҳам ки ҷойҳои намоёнро ишғол намоям. барои саломатӣ бениҳоят хуб аст. барои дигаронам тавсия медиҳам, агар хоҳанд ки узвҳои баданашон солим бимонад, ба дучархасаворӣ машғул шаванд. дар баробари оне ки барои саломатӣ фоида дорад, боз метавонем ки ба ҷойҳои дур ё ин ки ба ҷойҳое ки ба пой ё ин ки бо тавассути худ рафта наметавонем, бо дучарха рафтем. ман вақте ки шунидам ки фардо чӣ аст, мусобиқа аст, ман хеле хурсанд шуда аз роҳи дур омада ба инҷо мехоҳам ки иштирок кунам. падарам ин великро ба ман як моҳ пеш тӯҳфа карда ва ман хеле хурсанд шуда ин великро хеле дучархаро хеле бисёр ҳай мекардам. бори якумам аст ки ба ин мусобиқа меоям, худ кӯшиш мекунам ки ҷой гирам. мутобиқ ба нақшаи баргузории чорабинии мазкур, иштирокчиён имрӯз аз рӯи се категория сабқат мекунанд: даставӣ, ҷуфтӣ ва дӯстдорони дучарха. мусобиқа ки ҷумҳуравӣ ном гирифтааст, маълум аст ки аз сартосари кишвар варзишгарони касбӣ ва ҳаваскор ширкат мекунанд. мо пеш аз ба ноҳияи Данғара сафар кардам, дар хуҷанд мусобиқа гузарондем. аз ин мусобиқа беҳтаринро интихоб карда ба ин ҷо овардем. бачаҳои мо дар ин мусобиқа хеле тайёриҳои хуб диданд ва умедворем ки натиҷаҳои нағз нишон медиҳанд. дар байни ҷавонон ва калонсолон иштирок мекунанд. дар даставӣ 8 нафар иштирок мекунанд, ба намуди ҷуфтӣ 2 нафар иштирок мекунанд. мо аз дастаи шаҳри Душанбе иштирок дорем. аз ин мусобиқа ҳамин хел мусобиқаҳо мехоҳем ки бисёртарак шавад. раҳошонам ина Данғара раҳошонам хеле хубтар будай. мо мехоҳем ҷида бисёртарак шавад да. ва ба мо духтарон имкон мешавад ки ҳамин хел мусобиқаҳо бисёртарак шавад, бисёртарак духтаракҳо ҷалб мешаванд, бисёртарак гузаронда шавад. чӣ хеле ки мебинед, дар ин чорабинӣ бисёр одамон ҷамъ омаданд ва мо инчунин мо аз Хатлон як ноҳияи дӯстӣ баромад мекунем. 5 нафар духтар, 5 нафар писар дар ин мусобиқа рақобат менамоянд ва кӯшиш мекунанд ки ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд.
умуман худи мардуми ноҳияи дӯстӣ ба намуди велосипед машғуланд ва тӯли 12 сол мешавад ки мо бо наврасон машғулиятҳо меомӯзем ва дар мусобиқаҳо ҷумҳуриявӣ чемпионатҳо иштирок менамоем. این اقدامро چند روزه در تلویزیون‌های جمهوری ما تبلیغ کردیم و توانستیم که زیاده از 200 نفر امروز در این میدان زیبای دنقره جمع نماییم. از آن شهادت می‌دهد که ورزش ولاسپیدرانی در ناحیه دنقره دوستداران خود را دارد و در ناحیه دنقره مردم با دوچرخه کار فعالیت میکنن، با دوچرخه رانی میکنن و ما تصمیم از آن داریم که در ناحیه دنقره یک مکتب ولاسپیدرانی حرفه‌ای تشکیل نماییم و بعد از برگزاری این مسابقه تصمیم ما دوچند گردید و مطمئن از آنیم که در روزهای نزدیک ما یک مکتب ولاسپیدرانی در ناحیه دنقره تشکیل میکنیم. дар маросими ифтитоҳи мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба велосипедронӣ дар шоҳро роҳбарияти ноҳияи данғара, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши кишвар, раиси федератсияи дучархаронии мамлакат ва дигар масъулини ниҳодҳои дахлдори соҳа ширкату суханронӣ намуданд. гуфта шуд ки маҳз тавассути баргузории ҳамин гуна чорабиниҳои оммавию солимгардонӣ мо метавонем дар бунёди ҷомеаи солим нақшгузор бошем ва ба ин восита дучархарониро дар миқёси ҷумҳурӣ рушд диҳем. бори аввал ноҳияи данғара чунин як мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявиро мизбонӣ мекунад ки ин ҳам метавонад ба даҳҳо наврасону ҷавонони ин минтақа имкон диҳад то онҳо қадамҳои аввали худро гузоранд. масъулин аз таваҷҷӯҳи бевоситаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти оммавигардонии варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ ёдовар шуда таъкид гардид ки имрӯз имкониятҳои васеъ дар ин самт ба миён омадааст ки масъулини соҳа метавонанд мардумро ба сӯи солимиву хештаншиносӣ талқин намоянд. имконияте ки дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон дар заминаи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат фароҳам оварда шудааст, бахусус инфраструктури роҳ ки ҷиҳати баргузории мусобиқаи велосипедронӣ хеле мусоид аст. тибқи нақша имрӯз дар ноҳияи данғара ин мусобиқа гузаронида шуда истодааст ки воқеан ҳам аз як тараф ба хотири оммавияти варзиш ва рушди варзиши велосипедронӣ бошад, аз тарафи дигар муаррифии дастовард, пеш аз ҳама он имконияту шароитҳое ки дар маҳал аст, он як заминаи мусоид мегузорад ва дар навбати дигар амнияту субот ва шароити созгорро барои мо фароҳам меорад. ҳамакунун тибқи нақша муайян гардид ки дар миёни дӯстдорони варзиш, яъне ба хотири оммавият, масофаи 2 километр муайян шудааст ки баъд аз чанд лаҳза шурӯъ мешавад ва баъдан миёни варзишгарони касбӣ ки албатта барои рақобатпазир будани ин мусобиқат нафарони арзанда аз сартосари кишвар ба ин мусобиқаҳо сафарбар гардиданд. ва ҳоло мо нахуст таваҷҷӯҳ мекунем ки дӯстдорони варзиш, наврасону ҷавононе ки имрӯз ба хотири солимӣ омаданд, чӣ гуна рақобати арзанда нишон медиҳанд.
дар категорияи ҳаваскорон ки пурра ба самти солимгардонии ҷомеа равона гардида буд, иштирок озод буда ҳама синни сол метавонистанд рақобат кунанд. воқеан ин тадбири солимгардонӣ хеле муҳиму сарвақтӣ буда насли наврасро бештар ҳавасманд месозад, то онҳо ба варзишу тарбияи бадан рӯ биёранд. чун ишора кардем, масофаи 2 километр дар роҳҳои маркази ноҳия муайян гардида буд ки дучархаронон сабқат карданд. ҳамитав дар миёни дӯстдорони дучарха умед қарахуҷаев аз ноҳияи Данғара аввалин шуда ба мара расид. мақоми дуюм насиби намояндаи шаҳри Хуҷанд Исроил Баҳоров гардид. Аҳмадзода муборакшо бошад, мақоми сеюмро гирифт. ман аз хурдиам ба велосипедронӣ машғул будам. акнун ҳамин сол ман дар ин озмун иштирок кардам ва хурсандам ки ҷои аввалро ишғол кардам. мо кӯшиш мекунем ки боз солҳои дигар ҳам дар мусобиқаҳо иштирок намоем. ман ин рӯз аз шаҳри Хуҷа омадам ва мусобиқа ба ноҳияи Данғара омадам, ҷои дуюмро гирифтам. خیلی خورسند شدم. این دفعه مسابقه بشوم جای یکم رو میگیرم. من آرزو میکنم که از تاجیکستان بیرون اشتراک کنم، جای یکم رو گیرم. در منطقه وقتی که ما مسابقه میگذاریم عمومیت میشود و صف ولاسپیدرانان در جمهوری بسیار میشود و وقتی که ورزشگر زیاد شد از ورزشگری بسیار ما میتوانیم بهترین ها را انتخاب نموده در عرصه جهانی آماده کنیم. баъд аз анҷоми рақобатҳои ҳаваскорон дар масофаи 35 километр нерӯсанҷиҳои даставӣ оғоз ёфт. дастаҳои хатлон 1, суғд, душанбе ва хатлон 2 аз даъвогарони асосӣ ба ҳисоб мерафтанд. дар ин категория ғолибон аз рӯи вақт муайян мешуд. тибқи тартиб ҳар даста баъд аз 1 дақиқа паси ҳам ба роҳ баромаданд. масири муайяншудаи рақобати dastavӣ аз маркази ноҳияи Данғара то ба деҳоти Пушинг тӯл мекашид. пироҳҳои мунфаршу ҷавобгӯ ба талабот барои дучархаронон имконияти хубро ба миён меовард.
ҳангоми ҳаракат дар роҳ ва гузаштан аз деҳаҳои ноҳия мухлисону дӯстдорони дучарха варзишгаронро бо хушҳолӣ истиқбол мекарданд, ки ба онҳо ангезаи иловагӣ мебахшид. дар намуди дастави дучархаронони касбӣ ҳунарнамоӣ мекарданд, ки мушкилиҳову ҳолати роҳро ба хубӣ медонистанд. дар миқёси вилояти хатлон барои баргузории варзиши велосипедронӣ дар шоҳро Данғара як инфраструктури бисёр ҳам муҳимро доро будааст, яъне роҳҳои автомобилгарди хубе ки дар он дар варзиши велосипедронии шоҳро бисёр муҳим мебошад, Данғара доро аст ва қабули варзишкороне ки чанд рӯз дар Данғара меҳмон ҳастанду ва рӯзҳо ин чорабиниро баргузор менамоянд, дар чорабинӣ иштирок менамоянд, дорои меҳмонхонаҳои замонавӣ мебошад ва ман мутмаинам ки дар ояндаи наздик Данғара яке аз марказҳои велосипедронии ҷумҳурӣ шуда метавонад табдил меёбад. имрӯз мо варзишгар аз ноҳияи Данғара надорем ва мутмаин аз он ҳастам ки дар чорабиниҳои навбатӣ, чорабиниҳои оянда аз ноҳияи Данғара низ варзишгарон дар чемпионатҳои ҷумҳурӣ иштирок менамоянд. ниҳоят дар сабқати даставӣ дучархаронони вилояти Суғд аввалин шуда ба Мара расиданд. Дастаи Хатлон дар ин категория ҷои дуюм ва тими Душанбе бошад зинаи сеюмро касб карданд. акнун дар ҳайати дастави дастаи вилояти Суғд аввалин шуда ба Мара расид, чун мебинем бачаҳо бисёр хушҳол ҳастанд. Хуб, муборак бошад, чун хеле душвор ҳам буд ба фикрам. Чӣ гуна тавонистед муваффақ шавед? Умуман асоси муваффақият дар чӣ буд? мо дастаи Суғди яке ба натиҷаи якум ҷо хеле вазнин буду, лекин ба даст гирифтем ва ҳоло ҳам кӯшиш мекунем ки байни дигар давлатҳо иштирок карда ҷои якумро гирифта Тоҷикистонро ба пеш баререм. ҳамин муваффақият шумо дар ҳайати дастави бори аввал буд ё ки дар дигар мусобиқаҳом чунин натиҷа буд? Чунин дар дигар мусобиқаҳо натиҷаи аввалия доштем. дар масофаи Помир ки 45 километр буд, дар Хатлон иштирок мекардем ва дар шаҳри Душанбе ҳам иштирок кардагӣ будем. Хеле ҳам калонҳои мо дар зиёда аз 7 давлат иштирок карда Тоҷикистонамонро ба пеш хеле ҳам бурдан дар варзиши велосипедронҳо. омодагӣ хеле вазнин буд. муаллими мо Ҷалол ва муаллими Аминҷона мо хеле ба мо ёрии калонӣ расондан буданд ва бо бе муаллимо наметонистем ҳамин дастаро ҷои якумро ба даст гирем. ҳама вақт бояд муаллимро суханонашро нигоҳ карда ба назари худ гирифта онро иҷро кардан дар кор. дар маҷмӯъ ҳамин мусобиқаро ман мехостам шумо фикртонро бигед. бубинед агар бештар шавад умуман дар минтақаҳо чӣ назар дода шавад? беҳтарин мешавад, бештар шавад, аз дигар ноҳияҳоям биёянд, мисол хубтар мешавад, таҷрибаи беҳтарин мешавад ба мо. мо аз онҳо меомӯзем, онҳо аз мо меомӯзанд. барои вақтҳои аввал омадан роҳҳо камтар мушкил буданд, пастиҳо, баландиҳо буд, барои ҳамин қадр камтар душворӣ буд ба мо.
чун мо болотар ишора карда будем, бонувон низ дар мусобиқаи имрӯза ширкат доштанд ки барои мақомҳои ифтихорӣ талош варзиданд. духтарон ҳам дар нерӯсанҷиҳои ҷуфтӣ ва ҳам даставӣ баромад карданд. дар ин ду категория миёни бонувон намояндагони шаҳри душанбе касбияти хубтар нишон дода соҳиби нишонҳои тилло гардиданд. духтарони вилояти хатлон бошанд ба гирифтани нишонҳои нухра мушарраф шуданд. мо ҳозир аз дастаи душанбе ҳардумо ҷуфтӣ ба баромад кардем. ҷуфтида ҷои аввал шудем. мо хеле шодем ки хеле чизҳо мусобиқаҳо мегузарад. як сол мешавад ки ҳоло ман тамрин намекардам, вале дар ин мусобиқа омадам, иштирок кардам. аввалин маротиба дар болои велик нишаста тӯли 35 километрро тай кардам, гузаштам. барои ман хеле мушкил буд. мо хеле хурсанд шудем ки имрӯз дар ин мусобиқа, дар ин чорабинӣ духтарҳо бонувон хеле бисёр буданд. дар байни ҳама қадар бонувон мо ҳаракат кардем ки ҷои аввалро ишғол кунем. ман имрӯз ноҳияи дӯстӣ ба ноҳияи Дангара мусобиқа омадагием. имрӯз ман хурсандем ки ҳамон мусобиқа иштирок кардем. ман 3 сол мусобиқа иштирок кардем. имрӯз ҳамон хурсандем ки мо духтаро качи ба мусобиқа иштирок кардем ва дучархаронӣ ба инсон фоидааш дорад. мо ҳам имрӯз хурсандем ки ба духтаро качи ба мусобиқаи Дангара омадагием. баъд аз натиҷагирии ниҳоӣ ғолибон муайян гардида қадршиносӣ шуданд. барои нафароне ки мақомҳои ифтихориро ишғол карданд аз ҷониби федератсияи дучархаронии кишвар ва мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Дангара дар баробари медалу ифтихорномаҳо ҳамзамон тӯҳфаҳои арзанда супорида шуд. чунин ҳавасмандӣ метавонад дар минбаъда сафи иштирокчиёнро бештар карда ҷазобияти мусобиқаҳоро бештару хубтар кунад. имрӯз мушоҳида шуд ки чорабинии мазкур ба сокинони ин минтақа ва дигар минтақаҳои кишвар аз ҳама ҷиҳат писанд буда бо иштироки фаъолонаашон саҳми арзандаи худро гузоштанд. боварӣ дорем ки солҳои баъдӣ низ дар фазои ободу осоиштаи кишвар чунин чорабиниҳои муҳиму солимгардонӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат баргузор мегарданд.